Шоирабону, аз марги устод солиёни зиёд мегузарад ва ҳанӯз ҳам исми устод Лоиқ дар сархати адабиёти муосири тоҷик қарор дорад. Ба назари шумо, чӣ устодро имрӯз то имрӯз мондагор кардааст? Вижагии шеъри Лоиқ, устод Лоиқ ҳам дар ҳамин аст, ки устод он қадар содабаён буданд ва он қадар ҳарфҳои дилашона, дарди мардумро, дарди ҷомеаро, дарди худашонро он қадар сода баён намуданд, ки воқеан ҳам имрӯз аз шеърҳои устод фаровон ҳар нафаре ки дилхоҳ нафар метавонад истифода бикунад ва дар дилхоҳ ҳолату лаҳзаҳо. Ва ин бурди шоир аст, албатта, ки на ба ҳар шоир муяссар мешавад ва даст медиҳад ин гуна як бахти баланд. Чӣ таъсире Лоиқ ба шоирони ҷавон ва насли нав гузоштааст? Таъсири шеъри Лоиқ барои на танҳо шоирони ҷавони Тоҷикистон, балки барои умуман ҳамаи эҷодкорони ҷавони ҷаҳонӣ ҳатто саҳми худашро дорад, ки ин борҳо эҳсос мешавад. Ва аз ҷумла ин супидам тариқи сомонаи Фейсбук як шоири ҷавон аз Эрон дар сугвории Лоиқ шеъреро навиштааст ва монда гузоштааст дар Фейсбуки. Он қадар таъсиргузор буд, он қадар таъсирбахш буд, ки ман як лаҳза дар олами андешаҳои худам фурӯ рафтам, ки миёни ҷавононе, ки иддао доранд, ки мо шеър мегӯем, анамин гуна амсоли Лоиқ бошад, як баландбахте, ки берун аз Тоҷикистон барояш дар суги ӯ, барои ӯ нола бикунанд, гиря бикунанд ва шеъре бигӯянд. Вақте мо хостем бо шумо суҳбат кунем ва шумо ҳам интихоб кардед анамин оромгоҳи устод Лоиқро ва гуфтедам, ки масалан ҳар гоҳ дилгир мешавед, мебиёед ба ин макон. Вақте зиёрат мекунам аз ҳамаи ки ин қабрҳо, ин оромгоҳ, танҳо ду оромгоҳи ду нафар ба ман таъсир мегузоранд ва ман метавонам уқдаи диламро боз кунам, гиря кунам, сабук шавам, роз бигӯям ва он лаҳзаҳо эҳсос мекунам, ки бо ман ин ду нафар ҳамнафас ҳастанд. Яке устод Лоиқи бузургвор, ки имрӯз рӯзи таваллудашон ҳаст, ва дигарӣ устод Сайф Раҳимзоди Афардӣ, ки имрӯз рӯзи даргузашти эшон аст. Худи шумо, масалан, вақте устод Лоиқ дар ҳаёт буданд, зиёд ҳам суҳбат шудед ва шояд охирон ҳамсуҳбатитон бо устод Лоиқ дар ёд доред? Яке аз маҳфилҳое, ки хеле хуб дар ёди ман мондааст, ин маҳфили соли 1995, ки дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, дар факултаи филологияи тоҷик, вақте ман дар курси ду таҳсил мекардам, мо бо яке аз адабиётшиносони хеле бузург ва боз ҳам мондагор, устод Асозода, бо ибтикори ӯ нафар вохӯрӣ баргузор гардид бо устод Лоиқ Шералӣ. Ва дар ин маҳфил устод Асозода аз ман хоҳиш карданд, ки як шеъри шогирдонаи худамро дар ҳузури устод Лоиқ бихонам. Ва миёни ҳама шеърҳои худам интихоб кардам шеъреро, ки воқеан ҳам ман ками дар кам пайравӣ мекунам аз шоире, вале воқеан ҳам пайравӣ карда будам дар он шеър аз як шеъри устод Лоиқ. Ва ин шеърро вақте хондам, миёни он шеър як шеър, як мисра фақат моли Лоиқ буд. Ва ин шеър тақрибан чанд мисрааш дар ёдам аст: «Ту дигар бор наё ҷониби ман, напазирад дили ғамдида. Ту дигар бор наё ҷониби ман, напазирад дили ғамдида туро. Ту дигар бор наё, фаҳмидам, дида, бишнидаву санҷида туро. Ту дигар бор наё ҷониби ман, ту ки аз содагиву бехабарӣ аз нахустин хатаре кебида рафти аз ман ба умеди дигаре». Ва анами мисраи «аз нахустин хатаре кебида», ин мисра аз як шеъри устод Лоиқ буд. Вақте ман шеърро мехондам, шеъри хеле дароз аст, ва мутаваҷҷеҳ мешудам, ки устод миёни мисраҳои ман мисраи худашонро мешиносанд. Вале устод, ин ҳам яке аз яке хусусиятҳои хоси устод буд, ки бо як ишораи ба худаш зебанда ишора кард. Ҳамон вақте ман гуфтам «аз нахустин хатаре кебида», устод нозукона ишора карданд ва ман дарк кардам, ки устод моли худашона, мисраи худашона миёни мисраҳои ман пайдо карданд. Ва баъдан ман худам таъкид кардам, ки устод, ин мисра моли шумо аст ва илҳом аз он шеъри шумо буд. Ва устод ба ман дасти дуо доданд. Ин барои ман бахти баланд аст. Устод Лоиқ Шералӣ шоирони ҷавонро дӯст медоштанд ва чӣ хел буд назарашон, дастгирӣ мекарданд ҳамон замон? Устод Лоиқ Шералӣ шогирдони хеле зиёд доранд, хеле зиёд. Ва ин худаш аллакай дарак медиҳад аз он, ки устод шоирони ҷавонро дастгирӣ мекарданд. Ва мисле ки имрӯз аксари олимон ва шоирони аҳди нав андеша доранд, ки гӯё ки ҳамаи ҳарфҳо гуфта шуд, дигар ҳарфе дар шеър барои гуфта намонд, устод ин гуна ақида надоштанд ва дар як шеърашон гуфтаанд, ки гарчи шоир минбари виҷдони халқ аст, гарчи шоир ровии армони халқ аст, нони шоир аз сухан не, нони шоир нони халқ аст. Халқи мо аз батни модар шоир аст, шоири дар кулли шоирҳои дунё қодир аст. Ле гарчи Рӯдакиву Ҳофизу Хайёмҳояш буданд, ле гарчи Айниву Лоҳутиву Мирзои Турсунзода дорад, боз ҳам дорад ба шоир эҳтиёҷ. Шоире то меҳнати ӯро ситояд, шоире то қудрати ӯро ситояд. Шоире гар дар хури дарёбҳо шеъре нагуфт, достони лоиқи шеъри ҷаҳонгираш нагуфт, дар ҳаққи нону намак гар гуфт шеъри бенамак, он намак бешубҳа кӯраш мекунад, нони халқаш мезанад.